ҳукумати ҷумҳурӣ барои истифодаи имкониятҳо дар самти рушд бахшидан ба соҳаи сайёҳӣ баҳри муаррифии таърихи кӯҳан, осори фарҳангию таърихии мардуми тоҷик дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат корҳои зиёдро ба сомон расонид. бо талошу кӯшишҳои пайгиронаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, кумитаи мероси фарҳангӣ муассисаи илм ва фарҳанги созмони милали муттаҳиди ЮНЕСКО ёдгории Саразм дар шаҳри Панҷакентро ба феҳристи мероси ҷаҳонии фарҳангӣ ворид намуд ки ба гуфтаи бостоншиносону таърихнигорон Саразм ёдгории беназире аст ки дар худ робитаҳои фарҳангии мардуми мухталифи Осиёи марказиро таҷассум кардааст. ёдгории таърихии Саразм тирамоҳи соли 1976 аз ҷониби бостоншинос Абдуллоҷон Исҳоқов кашф гардид ки аз рӯи ҳафриёт дар ин ёдгории таърихӣ кашфу бозёфти ашёҳо аз мавҷудияти чунин шаҳр ва тамаддун дар охири ҳазорсолии чоруми пеш аз милод гувоҳӣ медиҳанд. бо ба даст овардани соҳибистиқлолии мамлакат ва таваҷҷуҳи фарҳангпарваронаи роҳбарияти олии мамлакат 21 сентябри соли 2001 бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ёдгории қадимаи таърихии 5500-солаи шаҳраки Саразм ҳамчун маркази ташаккули фарҳанги заминдорӣ, ҳунармандӣ ва шаҳрсозии тоҷикон мамнунгоҳи таърихиву бостоншиносӣ эълон гардид ва ин асос боиси ҷалби таваҷҷуҳи сайёҳон шуд. меҳмондӯстии гарми одамон мардуми тоҷикистон маро ба ҳайрат овард. тоҷикистон асосан кишвари кӯҳистонӣ буда 93% кӯҳ аст ва он чӣ ки таърихи ёдгориҳои таърихӣ дорад нигоҳ доштан муҳим аст. аз ҷиҳати кӯҳӣ, кӯҳистонӣ, сайёҳӣ, кӯҳгардӣ тоҷикистон як кишвари афсонавӣ аст. ҳамасола ба ин минтақаи таърихиву бостоншиносӣ беш аз ҳазорҳо нафар сайёҳони хориҷӣ ташриф оварда аз ин макон дидан менамоянд. кофтукоб ва аз нав барқарор кардани обидаҳои таърихӣ бисёр аҳамияти бузург дорад ва ин хел кофтукобҳо ва ҷойҳои таърихӣ муаррифӣ мекунанд ки мардуми тоҷикистон чӣ хел кӯҳанбунёду таърихдоро аст. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми худ ба Маҷлиси олӣ зикр намуданд ки аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ эътироф гардидани мероси таърихиву фарҳангии мо дар айни замон эътирофи тоҷикон ҳамчун миллати тамаддунсози фарҳангӣ мебошад. ҳоло тибқи дастуру ҳидоятҳои сарвари давлат дар шаҳри Панҷакент ва Саразми Бостонӣ корҳои таъмиру барқарорсозии иншооти таърихӣ, ёдгориҳои таърихӣ, бунёди инфраструктури зарурӣ аз қабили таъмири роҳҳои мошингард, сохтмони осорхонаи замонавӣ иборат аз 2 ошхона ва таххона, меҳмонхона, панҷарабандии атрофи мамнунгоҳ бо ороишоти миллӣ, ҳамчунин дарвозаи даромадгоҳи мамнунгоҳ бо маблағгузории ҳукумати мамлакат, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва шаҳри Панҷакент, инчунин саҳмгузории бахши хусусӣ бо маром идома дорад. имрӯз ки ин таҷлили ин ҷашни 5500-солагии Саразми Бостон дар асоси пешниҳодоти асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба нақша гирифта шудааст. инҷо бояд ҳиссаи ҳар як нафари ватандӯст, ҳиссаи ҳар як нафаре ки имрӯз аз ин сарзамин, аз ин таърих, аз ин миллат ифтихор дорад, бояд дар ободии ин диёр гузошта шуда бошад. Саразми Бостон муаррификунандаи маданияти бою қадимаи халқи тоҷик аст. мавҷудияти чунин мавзеъҳо ва ёдгориҳои нодири таърихӣ барои ҷалби ҳарчи бештари сайёҳони хориҷӣ мусоидат намуда дар рушди соҳаи сайёҳӣ ва баланд гардидани иқтисоди минтақа замина фароҳам меоварад. таҷлили 5500-солагии шаҳраки Саразм ки моҳияти бузурги таърихӣ дорад, мояи ифтихору сарфарозии кулли сокинони мамлакат мебошад.